нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред, аз дарди буғунҳо азият мекашед, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Инчунин табобати сутунмуҳра, табобати бемориҳои занона ва мардона ва табобати ҷигар бо доруҳои гиёҳӣ. ҳатман ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Нархи арзон ва дастрас дорад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Аз ҷониби тамошобино як савол вақтҳои охир бениҳоят зиёд шид ва хостам ки дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кунам. Оё аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия бо тавассути роҳи заминӣ сафар карда мешава ё ин ки не? Чӣ хеле ки медонед, Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Узбекистон аллакай марзҳои худша кушода кардагӣ ва автомобилҳо метавонанд ки мусофиркашонӣ кунанд аз Узбекистон ба Тоҷикистон ё ки аз Тоҷикистон ба Узбекистон ва бо қарори нав шурӯъ карда аз 11 апрел границаи Қазоқистон бо Федератсияи Россия низ кушода шидагӣ ҳастад. Ва дар ҳамин ҷа савол ба миён меояд ки оё мешавад аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия бо тариқи автомобил сафар кунад? Вале мутаассифона як чиза ма гуфтанiem шумо да. Ҳар касе ки мехоҳад бо тариқи роҳи заминӣ аз Тоҷикистон ба Россия сафар кунад, айни ҳол бе основания сафар карда наметавонад. Дар ҳоле ки шумо аз Тоҷикистон ба Россия бо роҳи заминӣ рафтаниен, дар границаҳо аз шумо пурсон мешаванд ки ба чӣ основания шумо сафар мекунед. Яъне основания гражданство доштан мешавад, основания ягон бемор будан мешавад. ана ҳамин основанияҳо ки бошанд, баъд метавонед ки бо тариқи роҳи заминӣ сафар карда бирен. Вале ба мисли пештара чӣ хеле ки озодона кай ки мехостен сафар мекарден, ҳозир намешава ва хеле пурра барқарор шидагӣ нест. Барои пурра барқарор шидан ба мисли пештара 1 моҳ ё ки 2 моҳи дигар лозим мебошад. Ба ҳамин хотир ин чиза дуруст бифаҳмен ва дуруст қабул кунед. хубтараш бо тавассути ҳавопаймо сафар кардан гирен. айни ҳол ширкатҳо ба мисли пештара парвозҳои худшона ба анҷом расонидастанд дар вақти соати худшон. ба ҳамин барномаи хидмат ҷамъбаст мекунам ва дар канали ма ҳатман обуна бошед. хостам ки дар ҳамин мавзӯъ як видеои алоҳида кунам ба шумо бифаҳмонам чизе ки ҳақиқат аст. ва то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.